маҳорати навишти. ва пеш аз оғоз кардан дӯстон ба канали мо обуна шавед ва салом дӯстон, ман Сади ва ин забономӯз аст ки ба шумо ҳар ҳафта забони англисӣ меомӯзад. яке аз забономӯзони мо аз фейсбук Фазлиддин Насриддин аз мо хоҳиш карданд ки як дарс диктант гирем ва маҳорати шунавоӣ ва навишти онҳоро дар забони англисӣ санҷем. ва инак дӯстон, қалам дафтари худро гиред ва мо имрӯз ба шумо диктант мегирем ва маҳорати шунавоӣ ва навишти шуморо дар забони англисӣ месанҷем. матни диктант бениҳоят осон аст. ин аз китоби Headway Starter гирифта шудааст ва барои сатҳи Begginer пешбинӣ шудааст. диктант ҳамагӣ 37 калима ва 8 ҷумлаи том аст. шартҳои диктант бениҳоят осонанд дӯстон. бори аввал шумо матнро гӯш мекунед ва бори дуюм шумо матнро гӯш мекунед ва менависед ки мо матнро каме оҳистатар мемонем. ва бори сеюм шумо матнро гӯш мекунед ва ҳам текст дар экран ба шумо нишон дода мешавад ва шумо худро месанҷед ва баҳо мегузоред. ва пеш аз оғоз кардан дӯстон, барои аз чунин дарсҳои хабар намудан ба саҳифаи мо обуна шавед, подписатсия кунед ва ҳатман зангуларо зер кунед то аз дарсҳои навбатии ҳафтаи оянда шумо хабардор шавед. Так, ва агар қаламу дафтари шумо омода бошад, мо сар мекунем. Let's go. This is Sarah Mullen. She's married, and this is her family. Their house is in San Francisco. She's a doctor. Sarah's hospital is downtown. Brett is Sarah's husband. He's a bank manager. Brett's office is downtown too. This is Sarah Mullen. This is Sarah Mullen. She's married. She's married. And this is her family. And this is her family. Their house is in San Francisco. Their house is in San Francisco. She's a doctor. She's a doctor. Sarah's hospital is downtown. Sarah's hospital is downtown. Brett is Sarah's husband. Brett is Sarah's husband. He's a bank manager. He's a bank manager. Brett's office is downtown too. Brett's office is downtown too. This is Sarah Mullen. She's married, and this is her family. Their house is in San Francisco. She's a doctor. Sarah's hospital is downtown. Brett is Sarah's husband. He's a bank manager. Brett's office is downtown too. инак дӯстон, баъд аз оне ки шумо матнро гӯш кардед ва онро нависондед, вобаста ба ҷадвали дар инҷо нишон дода шуда баҳои худро гузоред ва ҳатман баҳои худро дар комментария нависед ва вобаста ба баҳои шумо мо мефаҳмем ки матни навбатиро ё диктанти навбатиро каме осон кунем ё ки каме мушкилтар. инак забономӯзони азиз, агар ин видео ба шумо мақбул шуд, пас лайкро фаромӯш накунед ва ба канали мо обуна шавед ва ҳатман зангуларо зер кунед то аз видео дарсҳои навбатӣ бохабар бошед. дар видео дарси навбатӣ мо бо шумо оиди 10 маслиҳати беҳтарин барои курсҳои як гап мезанем ки курсҳои як дар донишгоҳ бояд чикор кунанд, чикор накунанд ва аз чӣ гурезанд ва барои чӣ гуна аз донишгоҳ фоидаи зиёд гиранд ва ба қавле гӯем пули дагаварашонро бубронанд. Так, то дарсҳои дигар дӯстон, бай баотона фаромӯш накунед, ҳатман бинависен. чӣ гуна мекунем, вақт шуда мо ҳамсе мегирифтем. ба хайре.